Ҷекпот 50 000 сомонӣ, 10-та 10 000 сомона, 10-та 5000 сомона, 10-та 2000 сомона, 30-та 1000 сомона, 50-та 200 сомона, 100-та 100 сомона. Бародарҷоно, и призи бозӣ 10 сомона яки сар шид. Конвертҳои пулия, бародаро, шумо метавонед билетҳоро гиред. Дар экран мебинед Душанбе Сити мора, ватсапи мора. Бародаро, ҳар як кадоме ки билет мегиред, сурат гиред, аму история читон да картатон да, бародаро, ватсап дарои кунед. Панҷта билет да якта подаркай, 10-та билета дута подаркай, 12-та билет бигирӣ, бародарҷоном, 15-таш мекунем, равонаш мекунем, яъне ки сета подаркай. Бародаро, мо видеои оянда да иншоалло бо ҳаракат мекунем, призора зиёд кунем. Ният дорем, видеои оянда да 10-та айфон монем. Бародаро, ҷекпота мебинем, агар камӣ кунад, харидори билет бисёр бошад. Бародарои, дархости шумо, мақсад, нависед комментариёда, ки мошина монед. Бо мебинем дар оянда, агар билетҳо бисёр буранд, бародаро, 50 000 сомона як тараф мекунем, ҷекпота мошин мемонем. Билетҳоро харидан бигиред, ватсап дар равон кунед, бародаро, ба дил нияти соф. Иншоалло, ки ягон чиз мешавад.